Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Шунавандаҳои арҷманд, чунон ки шунидед, дар гуфтори пешин қайсари Рум мувофиқи аҳду паймон ганҷи фаровон ва лашкару духтари хешро ба Хусрави Парвиз фиристод ва Хусрав бо қудрати нав сӯи Эрон равон шуд. Дар роҳ ба ӯ Мусили арманӣ ҳамроҳ шуд ва шумуру зури лашкараш афзуд. Баҳроми Чӯбина аз ин огоҳ шуда ба паҳлавонони лашкари Хусрав Густаҳм, Биндуй, Гурдуй, Шопур ва Андиён нома навишт, ки пушти авлоди сосониён нагарданд ва бо ӯ бошанд. Фиристодаи Баҳром дар сурати бозоргоне номаро ба қароргоҳи Хусрав бурд ва чун лашкари бешумори ӯро дид, наздаш рафт ва сири Баҳромро кушод. Хусрав аз номи паҳлавононаш посух навишт, ки осуда бош, Баҳром, мо ба гуфтор бо Хусравему ба кор бо ту ва ҳар гоҳ ки ҳуҷум оварӣ, пушти ту мегирему румиёнро мекушем. Чун он фиристода ҷавоби нома овард, Баҳром хушҳол ба озарободагон ба лашкари Хусрав ҳамла кард. Паҳлавони румӣ Кут аз Хусрав нишонаҳои Баҳром пурсид ва бо ӯ ба разм оғозид, вале ҳамоно кушта шуд. Дигар ҷангиёни Рум ҳам шикаст хӯрданд ва Хусрав дил аз румиён шусту азм кард, ки фардо эрониёнро ба майдони разм хоҳад даровард. Ҳикояти он размро имрӯз хоҳед шунид. Гӯяндаҳо Абдурашид Хуҷамқулов, Гулрухсори Сафӣ, Назри Яздонӣ, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Сабоҳати Қосим ва Камина. Ҷанги паҳлавонони Хусрав бо Баҳроми Чӯбина. Чу барзад зи дарё дурафши сапед, ситора шуд аз тирагӣ ноумед, табира занон аз ду парда сарой бирафтанд бо пилу бо карраной. Хуруш омад аз ною аз говдум, ҳам аз кӯҳаи пилу рӯи нахум. Ту гуфтӣ ки ҷунбад ҳама дашту роғ, шуда рӯи хуршед чун фарри зоғ. Чу эрониён баркашиданд саф, ҳама найзаву теғи ҳиндӣ ба каф. Замин сар ба сар гуфтӣ аз ҷавшан аст, ситора зину пешсинон равшан аст. Чу Хусрав биёрост он қалбгоҳ, ҳама дил гирифтанд яксар сипоҳ. Варо маймана дор гурдуй буд, чу гурду далеру ҷаҳонҷӯй буд. Ба дасти чапаш номдор арманӣ, або ҷавшану теғи оҳарманӣ. Мубориз чу Шопуру чун Андиён, бадон ҷанг бар танг баста миён. Ҳамӣ буд Густаҳм бар дасти шоҳ, ки дорад мар ӯро зи душман нигоҳ. Чу Баҳроми ял румиёнро надид, дирангӣ шуду хомӯшӣ баргузид. Бифармуд то кӯс бар пушти пил бубастанд, шуд рӯи гетӣ чу нил. Нишаст аз бари пушти пили сафед, ҳамовардаш аз бахт шуд ноумед. Ҳамӣ ронд он пил то Маймана, ба Шопур гуфт: эй бади бадтана, на паймонт он буд ба нома дарун, ки пеши ман оӣ бадин дашти хун? На ин бошад оини озодагон, ҳамӣ тан ба куштан диҳӣ ройгон. Бадӯ гуфт Шопур: кай девфаш, сари хеш дар бандагӣ карда каш? Аз ин нома кай буд ному нишон, ки гӯйӣ ҳаме пеши гарданкашон? Гаронмоя Хусрав ба Шопур гуфт, ки он нома бо рای ӯ буд ҷуфт: ба нома ту подош ёбӣ зи ман, ҳамон номдорони ин анҷуман. Чу ҳангом бошад, бигӯям туро, аз андешаи бад бишӯям туро. Чу Баҳром овози Хусрав шунид, ба андеша он ҷодуиҳо бидид. Барошуфт аз он кору нанг омадаш, чу арғунда шуд рای ҷанг омадаш. Ҷафо пеша бар пил танҳо бирафт, сӯи қалби Хусрав хиромид тафт. Чу Хусрав чунон дид бо Андиён, чунин гуфт: кай нарра шери жиён, бар он пил бар тирборон кунед, камонҳо чу абри баҳорон кунед. Аз эрониён он ки буд рӯзбеҳ, камон барниҳоданд як як ба зеҳ. Зи пайкон чунон гашт хартуми пил, ки гуфтӣ шуд аз хастагӣ пил нил. Ҳамон гоҳ Баҳром болой хост, яке михфаре хусраварой хост. Ҳамон тирборон гирифтанд боз, бар он аспи Баҳроми гардан фароз. Пиёда шуд он марди пархошхбар, зиреҳ доманашро бизад бар камар. Сипар бар сар оварду шамшери тез, баровард аз он ҷангиён растахез. Пиёда зи Баҳром бугрехтанд, камонҳои чочӣ фурӯ рехтанд. Яке бора бурданд ҳам дар замон, сипаҳбад нишаст аз бари ӯ дамон. Хурӯшон ҳамӣ тохт то қалбгоҳ, ба ҷое куҷо шоҳ буд бо сипоҳ. Ҳама қалбгаҳ пок дар ҳам дарид, дурафши ҷаҳондор шуд нопадид. Ваз он ҷойгаҳ шуд сӯи Маймана, паси пушти озодагон буд буна. Чу Хусрав бидид он сӯи майсара, ҳамӣ тохт чун гург бинад бара. Нигаҳбони он дашт Гурдуй буд, ки марди далеру ҷаҳонҷӯй буд. Бародар чу рӯи бародар бидид, камонро базеҳ карду андар кашид. Ду хунӣ бар он сон баровехтанд, ки гуфтӣ ба ҳамшон баромехтанд. Бар ин сон замоне даромад дароз, ҳаме як зи дигар нагаштанд боз. Бадӯ гуфт Баҳром кай бе падар, ба хуни бародар бубандӣ камар. Бадӯ гуфт Биндуй кай бешагург, ту нашнидӣ он достони бузург, ки ҳар ку бародар бувад дӯст бе, чу душман шавад бе паю пӯст бе. Ту ҳам хуниву бадтану риманӣ, ҷаҳонофаринро ба дил душманӣ. Ба пеши бародар бародар ба ҷанг наёяд, агар бошадаш ному нанг. Чу бишнид Баҳром аз ӯ бозгашт, барошуфту бо ӯ дижам соз гашт. Ҳамӣ ронд Гурдуй то пеши шоҳ, рамида шуда рӯи ҷангӣ сиёҳ. Бар ӯ офарин кард Хусрав ба меҳр, ки подош бодат зи гардон сипеҳр. Зи пеши саф омад сӯи қалбгоҳ, чу шуд ҷунб ҷунбон далерони шоҳ. Фиристод Хусрав ба Шопур кас, ки Мусилро бош фарёд рас. Бикӯшед бо пушт пушт оваред, магар бахти равшан ба мушт оваред. Ба Густаҳм гуфт он замон шаҳриёр, ки гар ҳеҷ румӣ кунад корзор, чу Баҳроми ҷангӣ шикаста шавад, вагар низ дар ҷанг хаста шавад. Ҳама румиён сар ба гардун баранд, суханҳо аз андоза берун баранд. Нахоҳам ки румӣ шавад сарфароз, ба мо баркунанд андар ин ҷанг ноз. Бидидам ҳунарҳои румӣ ҳама, басони рама рӯзгори дама. Ҳамон беҳ ки мо бо сипоҳ андаке, зи чӯбина овард хоҳам яке. Нахоҳам бадин кор ёрӣ зи кас, паноҳам ба яздони фарёд рас. Бадӯ гуфт Густаҳм ки шаҳриёр, ба ширин равонат махӯр зинҳор, ки роят чунин аст мардон гузин, макун тан ҳалок андар ин дашти кин. Бадӯ гуфт Хусрав ки ин аст рӯй, ки гуфтӣ зи лашкар кунун ёр ҷӯй. Гузин кард Густаҳм аз Эрон савор, 14 гарданкаши номдор. Нахустин аз ин ҷангиён доми хеш, навишта биёварду бинҳод пеш. Дигар гурд Шопур бо андиён, Чу биндӯю гардӯи пушти каён, чу Озаргушаспу агар ширдил, чу зангӯи густох бо шеру пил. Ту хора ки дар ҷанг ғамхора буд, Ялон сина ро зиш патёра буд. Фаррухзоду чун Хусрави сарфароз, чу Аштоди пирӯзи душман гудоз, чу фархунда Хуршед бо Ӯрмузд, ки душман будӣ пеши эшон фурӯзд. Ҳамон пешрав буд Густаҳми гурд, ки дар ҷанг ӯ буд бо даст бурд. Чу мардони зинсон гузин кард ҳафт, зи лашкар ба як сӯ хиромид тафт. Чунин гуфт Хусрав бадин меҳтарон, ки эй сарфарозону фармонбарон, ҳама пушт ро сӯи Яздон кунед, дили хеш ро шоду хандон кунед. Ҷуз аз хоси Яздон набошад сухан, чунин буд то буд чархи куҳан. Бар аз мандарун кушта беҳтар бувад, ки бар мо яке банда меҳтар бувад. Нигаҳдори ман буд бояд ба ҷанг, ба ҳангоми ҷунбиш накардан диранг. Ҳама ҳамзабон офарин хонданд, варо шаҳриёри замин хонданд. Бикарданд паймон ки аз шаҳриёр касе бар нагардад бадин рӯзгор. Сипаҳдор бишниду ором ёфт, хуш омадш кас кеҳтарон ком ёфт. Сипаҳ ро ба Баҳроми фаррух супурд, ҳамӣ рафт бо 14 марди гурд. Ҳамон гаҳ хурӯш омад аз дидагоҳ, ба Баҳром гуфтанд کامد سپاه. جهانجوی بیدار دل برنشست، کمند به فتراک و تیغ به دست. ز بالا چو آن مایه مردم بدید، تنی چند از آن جنگیان برگزید. یلان سینه را گفت کاین بدنژاد، به جنگ اندرون داد مردی بداد. که من دانم اکنون جز او نیست این، که یارد چمیدن بر این دشت کین. بدین مایه مردم به جنگ آمده است، مگر پیش کامی نهنگ آمده است. فزون نیست با او سرافراز 20، وزیشان ندانم کسی را که کیست. به ایزد گشسپ و یلان سینه گفت، که مردان ندارند مردی نهفت. بر آن 20 از ما چهاران بسیم، وگر باز آییم از این ناکسیم. نباید که ما بیش باشیم چار، ز خسرو مرا بخت بیش است یار. یکی بود کجا نام او جان فروز، که تیره شبا برگزیدی ز روز. سپه را بدو داد و خود پیش رفت، همی رفت با او سه بیدار تفت. چو بهرام را دید خسرو ز راه، به ایرانیان گفت کآمد سپاه. کنون هیچ دل را مدارید تنگ، که آمد مرا روزگار درنگ. من و گرز و چوبینه بدنشان، شما رزم سازید با سرکشان. شما 14 یار و ایشان 3 تن، مبادا که بینیم هرگز شکن. نیاتوس با لشکر رومیان، ببستند ناچار یکسر میان. برفتند از آن رزمگه سوی کوه، که دیدار بودی به هر دو گروه. Ҳаме гуфт ҳар кас ки пурмоя шоҳ, чаро ҷон фурӯшад зи баҳри кулоҳ? Бимонад бар ин дашт чандин савор, шавад хира танҳо сӯи корзор. Ҳама даст бар осмон доштанд, ки ӯро ҳаме кушта пиндоштанд. Чу Баҳроми ҷангӣ барангехт асп, ялон синаву гурди эзадгушасп, буриданд ёрон зи Хусрав ҳама, шуд он гургу ин номдорон рама. Чу Густаҳму Биндую Гурдуй монд, гаве тоҷвар номи Яздон бихонд. Ҷаҳондор ночор баргошт асп, пас андар ҳаме тохт эзадгушасп. Ба Густаҳм гуфт он замон шаҳриёр, ки танг андар омад маро рӯзгор. Чӣ боист ин беҳуда растахез, чу диданд пушти ман андар гурез? Бадӯ гуфт Густаҳм комад савор, ту танҳо шудан чун кунӣ корзор? Нигаҳ кард Хусрав пасу пушти хеш, аз он чор Баҳромро дид пеш. Ҳаме доштанро зи душман нигоҳ, бибурид бар густувони сиёҳ. Аз ӯ боз монданд ҳар се савор, паси пушти ӯ душмани кинадор. Ба пеш андар омад яке ғор танг, се ҷангӣ пас андар басони паланг. Буни ғор ҳам баста омад зи кӯҳ, бимонд он ҷаҳондор дур аз гурӯҳ. Фуруд омад аз асп фаррух ҷавон, пиёда бар он кӯҳ баршуд давон. Пиёда шуду роҳ ҳам баста шуд, дили номдор андар он хаста шуд. На ҷои дирангу на роҳи гурез, пас андар ҳаме рафт Баҳром тез. Ба Хусрав чунин гуфт ки эй пурфиреб, ба пеши фарози ту омад нишеб. Бари ман чаро тохтӣ ҳуши хеш, ниҳода бар ин гуна бар дӯши хеш? Чу шуд зин нишон кор бар шоҳ танг, паси пушт шамшеру аз пеш санг. Ба Яздон чунин гуфт ки эй кирдигор, туи бартар аз гардиши рӯзгор. Бадин ҷои бечорагӣ даст гир, ту бошӣ нанолам ба кайвону тир. Ҳамон гаҳ чу аз кӯҳ баршуд хуруш, падид омад аз роҳ фаррух суруш. Яке ҷомааш сабзу хинге ба зер, зи дидори ӯ гашт Хусрав далер. Чу наздик шуд дасти Хусрав гирифт, зи Яздони пок ин набошад шигифт. Чу аз пеши бадхоҳ бардошташ, ба осонӣ оварду бигзошташ. Бадӯ гуфт Хусрав ки номи ту чист? Ҳаме гуфт чандеву чанде гирист. Фаришта бадӯ гуфт номам Суруш, чу эмин шудӣ дур бош аз хуруш. Ту зин пас шавӣ дар ҷаҳон подшоҳ, набояд ки бошӣ ҷуз аз порсо. Бадин зудӣ андар ба шоҳӣ расӣ, бар ӯ солиён бугзарад 20 у 30. Бигуфт ину пас гашт аз ӯ нопадид, кас андар ҷаҳон ин шигифтӣ надид. Чу он дид Баҳром хира бимонд, ҷаҳон офаринро фаровон бихонд. Биафтод ларза бар андоми ӯй, чу дидаш ҳама кор бо коми ӯй. Ҳаме гуфт то ҷангӣ мардум бувад, мабодо ки мардӣ зи ман гум бувад. Чунон шуд ки ҷангам кунун бо парист, бар ин бахти тира бибояд гирист. Ваз ин рӯй Баҳром шуд пур зи дард, пушаймон шуда зон ҳама кор кард. Ниётус аз он рӯй бар кӯҳсор, ҳаме хост аз додгар зинҳор. Харошид Марьям ду рухсори хеш, зи тимори ҷуфти ҷаҳондори хеш. Сипаҳ буд бар дашт ту ҳомуну роғ, дили румиён зон пур аз дарду доғ. Ниётус чун рӯи Хусрав надид, имории заррин ба як сӯ кашид. Ба Марьям чунин гуфт ки дар нишин, битарсам ки шуд шоҳи Эрон замин. Ҳамон гоҳ Хусрав аз он рӯи кӯҳ Падид омад аз роҳу дур аз гурӯҳ. Чунон лашкари номвар шод гашт, дили Марьям аз дард озод гашт. Чу Хусрав ба наздики Марьям расид, бигуфт он шигифтӣ каш омад падид. Чу омад ба Марьям, бигуфт он чи дид, ваз он кӯҳи хоро сар андар кашид. Чунин гуфт.